6 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи вохӯрии машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ дар шаҳри Туркманбошии Туркманистон аз намоишгоҳи маҳсулоти саноатии кишварҳои Осиёи Марказӣ боздид ба амал оварданд. аз намоишгоҳ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосимжомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ва президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов дидан карданд. дар баробари дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин намоишгоҳ маҳсулоти истеҳсолии ширкатҳои ватаниро ба намоиш гузошт. дар гӯшаи намоиши маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон 12 коргоҳу корхонаҳои ватанӣ аз ҷумла Сиёма, Зулол, Ҷавонӣ, Катн, Тоҷик Кристалл, Талко, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ғайюр, Амирӣ, Рухом ва қолинҳои Қайроқум маҳсулоти дузандагӣ, саноати сабук, заргарӣ, алюминӣ, қаннодӣ, обҳои рангаи ташнашикан, фурӯзонакҳо, маҳсулоти рангуборкунӣ ва ороишӣ, ҳунарҳои дастӣ, кулолгарӣ, наққошӣ ва ғайраро муаррифӣ намуданд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи саноат ва бахши хусусии саноатикунонии босуръати мамлакатро ҳадафи чоруми стратегӣ қарор дода, дар ин самт як қатор имтиёзҳоро ба роҳ монд. натиҷаи ҳамин аст ки дар як муддати кӯтоҳ садҳо коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ ва дар ҳамкорӣ бо сармаякгузорони хориҷӣ бунёд карда шуд. имрӯз коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба сатҳи баланди истеҳсолӣ расида, бо сифати маҳсулоти худ дар бозорҳои минтақа ва ҷаҳон рақобатпазир гаштаанд ва маъруфияти торафт бештар касб мекунанд. дар ин ҳамоиши байналмилалӣ низ дар қатори дигар кишварҳо коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии Тоҷикистон тавонистанд маҳсулоти ба бозор ва талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯро ба маъраз гузоранд. ҳамчунин дар намоишгоҳ ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон маводи иттилоотӣ, харитаи сайёҳӣ ва армағонҳои гуногунро бо бренди сайёҳии Тоҷикистон дӯстиро эҳсос намо муаррифӣ карданд. қобили зикр аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорои мавзеъҳои хоси сайёҳӣ буда, имрӯзҳо имкон дорад теъдоди сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро ба маротиб афзун намояд. ҳамасола ҳазорҳо нафар сайёҳон аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ ва зебоманзари Тоҷикистон боздид ба амал меоранд. ҳангоми муаррифии гӯшаи намоишии Тоҷикистон, сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ба зарфият ва имкониятҳои рушди соҳаҳои саноат ва сайёҳӣ дар Тоҷикистон баҳои баланд доданд. 6 август дар шаҳри Туркманбошии Туркманистон фестивали байналмилалии таомҳои миллии кишварҳои Осиёи Марказӣ баргузор гардид. аз ҷараёни фестивал президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосимжомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ва президенти Туркманистон Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов боздид ба амал оварданд. дар фестивал гӯшаи намоишии Тоҷикистон ташкил шуда буд, ки дар он таомҳои миллӣ, маҳсулоти қаннодӣ, нонҳои гуногун, шириниҳо, маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили мевагиҳо, сабзавот, полезӣ, хушкмева, инчунин асал ва 20 намуд гиёҳҳои шифобахш ба маъраз гузошта шуд. дар фестивали байналмилалии таомҳои миллии кишварҳои Осиёи Марказӣ сарони давлатҳо ва дигар меҳмонони ширкаткунандагон ба гӯшаи намоишгоҳи Тоҷикистон мароқи баланд зоҳир карданд. мавриди зикр аст ки маҳсулоти кишоварзии истеҳсоли ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар минтақа ва ҳам дар кишварҳои дуру наздики сайёра шӯҳратёр буда, рӯз то рӯз талабот ба меваю сабзавоти тару тоза, хуштам ва аз ҷиҳати экологии тозаи Тоҷикистон дар бозори ҷаҳонӣ бештар мегардад. гӯшаи намоишии Тоҷикистон дар сатҳи баланд ташкил карда шуда, баёнгари он буд ки Тоҷикистон сарзамини зархез, ватани обҳои ширину мусаффо, боғҳои серҳосил ва мардуми заҳматкашу меҳмоннавоз мебошад. аснои шиносоӣ бо гӯшаи намоишии Тоҷикистон дар фестивали байналмилалии таомҳои миллии кишварҳои Осиёи Марказӣ сарони давлатҳо ба маҳорати баланди ошпазҳо ва ба маҳсулоти дастранҷи деҳқонони тоҷик баҳои сазовор доданд. мавриди зикр аст ки пас аз соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон дар натиҷаи талош ва ташаббусҳои ҳамешагии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
оши палав ба рӯйхати мероси ғайримоддии фарҳангии ЮНЕСКО шомил гашт. миллати тоҷик дар масири таърих бо расму оин, урфу одат ва таомҳои миллӣ шӯҳратёр буда то имрӯз ин ҳамаро ҳифз намуда ба ҷаҳониён муаррифӣ менамояд. зимни шиносоӣ ба сарони кишварҳо иттилоъ дода шуд ки имрӯзҳо аз қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ба хусус мева ва хушкмеваҳо ба кишварҳои гуногуни сайёра содирот карда мешаванд. таъкид гардид ки меъмат соҳибкорони тоҷик метавонанд ба кишварҳои минтақа содироти маҳсулоти гуногуни кишоварзиро афзоиш дода бо ин васила бозори сеъмолии минтақаро ғанӣ гардонанд. шоми рӯзи 6 август сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Туркманистон ба анҷом расид. дар фурудгоҳи шаҳри Туркманбошӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақоми Туркманистон бо самимияти хоса гусел намуданд.